дар шаҳри ваҳдат корҳои ободониву созандагӣ дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бо суръат идома ёфта сохтмони биноҳои баландошунаи истиқоматӣ, марказҳои хизматрасонӣ ва дигар иншооти муҳим имкон фароҳам меорад, ки дар баробари зебо гардидани симои шаҳр шароити кору хизматрасонӣ беҳтар гардад. сохтмони биноҳои нави муассисаҳои тандурустӣ, мактабҳои замонавӣ, марказҳои омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ, коргоҳҳои дузандагӣ, меҳмонхонаву ҳаммом ва даҳҳо майдончаву толорҳои варзишӣ аз тадбирҳои созандаву муассири чанд соли охир аст, ки дар шаҳри ваҳдат амалӣ гардидааст. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри ваҳдат зиёда аз 600 иншооти таъйиноти гуногун, аз ҷумла иншооти маишӣ, хизматрасонӣ, тандурустӣ, маориф, фарҳанг, истиқоматӣ ба нақша гирифта шудааст, ки аллакай 261 иншооти инҳо бошад, сохта ба истифода дода шудааст. дар ин сохтмонҳо бошад зиёда аз 200таша саҳми соҳибкорони маҳаллӣ мебошад. сохтмони бинои панҷошунаи Кумитаи идораи замин ва корхонаи воҳиди давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайримаъқул идома дошта, дар шафати боғи фарҳангӣ фароғатӣ, маркази дилхушии кӯдакону наврасон, нуқтаҳои хизматрасонӣ аз ҷумла кошонаи ҳусн, сартарошхона, коргоҳҳои дузандагӣ бо авҷу суръати баланд сурат мегирад, ки дар он барои зиёда аз 400 нафар сокинони маҳаллӣ ҷойҳои нави кории доимӣ фароҳам мегардад. дар иншооти мавҷуда шароити арзандаи кору фаъолият фароҳам буда, сокинон аз хизматрасонии сатҳи баланд баҳравар хоҳанд шуд. барои рушди соҳаи маориф дар шаҳри ваҳдат таи солҳои охир бо истифодаи шароиту имконоти мавҷуда тадбирҳои муҳим амалӣ гардида, бо бунёди даҳҳо синфхонаҳои иловагӣ ва биноҳои нави таълимӣ сатҳу сифати таълим тораф беҳтар мегардад. дар деҳаи камонгарони ҷамоати баҳор бинои дуошунаи мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 960 нафар дар ду баст сохтмонаш ба анҷом расидааст, ки хонандагон соли нави хониш дар шароити арзанда ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. роҳбарияти шаҳри ваҳдат боз азм доранд, ки дар доираи корҳои созандагиву ободонӣ сохтмони биноҳои нави муассисаҳои таълимиро ба роҳ монанд. корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри ваҳдат авҷу суръати тоза гирифта, тибқи нақшаи чорабиниҳо зиёда аз 600 иншоот сохта мешавад. бунёди бинои нави дуошунаи муассисаи хусусии тиббии шифо дар деҳаи солеҳони ҷамоати деҳоти Абдулвосиев аз шумори иншооти ҷашнӣ маҳсуб меёбад, ки рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор дода мешавад. иқдом гирифтем, ки дар деҳаи солеҳон ҷамоати деҳоти Бурунов баҳри рушди деҳот як бинои тиббӣ сохтем, ки ин ҳам бошад барои боз ҳам пешгирӣ намудани бисёр бемориҳо, барои дар сари вақт ёрии тиббӣ расондан ба мардуми деҳот хизмати хеле бузург мерасонад. ҳар қадар мо агар деҳотро рушд диҳем, деҳотро обод кунем, ҳамон қадар давлати мо, миллати мо пеш меравад, рушд меёбад, тараққӣ меёбад. чунки ҳар қадар ҳамин биноҳои маърифативу фарҳангиву тиббӣ дар деҳот рушд ёбад, зиёд шавад, ин ба фоидаи мардуми мо мебошад. дар доираи вусъати корҳои созандагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шафати варзишгоҳи марказӣ ду майдончаи болопӯшидаи варзишӣ бо шароити арзандаи машқу тамрин сохта шудааст. бинои хуштару замонавии сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар шаҳри ваҳдат низ тибқи нақша чорабиниҳои бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёд карда шуда, дорои ҳуҷраҳои зебои корӣ ва толорҳои барҳаво мебошад. дар ҷамоати деҳоти баҳор сохтмони бинои дуошунаи литсеи замонавӣ ба анҷом расида, то соли нави хониш ба истифода дода мешавад. бо саҳми соҳибкорон ҳудуди ҷамоати деҳоти шаҳри ваҳдат ба сохтмони марказҳои хизматрасонӣ аз қабили меҳмонхонаҳо, ҳаммому кошонаҳои ҳусн, дармонгоҳу марказҳои ҳунаромӯзӣ диққати аввалин дараҷа дода шуда, дар ин самт аллакай натиҷаҳо назаррасу қобили таҳсин аст. дар иртибот ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри ваҳдат ба истифода додани меҳмонхонаҳои замонавӣ ва дигар инфраструктури сайёҳӣ имкон фароҳам овард, ки сатҳи хизматрасониҳо тибқи стандартҳои байналмилалӣ ба роҳ монда шавад. барои муаррифии шоистаи ҳунарҳои мардумӣ ва ҷалби бештари занону духтарон ба касбомӯзӣ тадбирҳои муҳим амалӣ гардидааст. ифтитоҳи маркази ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри ваҳдат дар иртибот ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сурат гирифта, дар он имконияти васеъ барои муаррифии маҳсули эҷоди бонувон муҳайё мебошад. бинои марказ аз 3 ошона иборат буда, дар ошонаи якум фурӯши номгӯи васеъи ҳунарҳои мардумӣ ба роҳ монда шудааст. офаридаҳои ҳунармандони чирадаст дар бахши гулдӯзиву зардозӣ, бофандагӣ
фарҳангӣ, заргарӣ, гаҳворатарошӣ, сабадбофӣ, табақтарошӣ, оҳангарӣ ва дуретгарӣ муассиру қобили таваҷҷӯҳ буда баёнгари рушду такмили ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри Ваҳдат мебошад. дар ошонаи дуюми марказ омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ ба роҳ монда шудааст ки дар ин ҷо имконияти зиёда аз 20 нафар занону духтарон ба касбомӯзӣ фароҳам аст. бо назардошти фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва ба шуғли доимӣ таъмин намудани занону духтарон дар ошонаи сеюми марказ коргоҳи духти либосҳо ба фаъолият шурӯъ намуд. меҳмонхонаҳои замонавӣ дар деҳоти чӯянгарон, симиганҷ ва ромити шаҳри Ваҳдат низ бо шароити муосири хизматрасонӣ мавриди истифода қарор гирифтанд ки барои рушди сайёҳӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. барои омода кардани мутахассисон дар соҳаи сайёҳӣ сохтмони бинои нави омӯзишгоҳ дар марҳилаи анҷомёбӣ аст ки иншооти мазкур дар муддати кӯтоҳ ба истифода дода хоҳад шуд. маҷмӯан раванди корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат дар сатҳи баланд идома ёфта. бо дастгирии роҳбарияти шаҳр хурду бузург дар ин самт фаъолона саҳм мегузоранд.